салом алайкум дӯстони азиз, ҳар яке мо шумои бародари маро мешиносем. Наврӯзи Файзалӣ дар тамоми шабакаҳо ҳам Наврӯзи Файзалӣ дар Инстаграм, дар Ютуб. Албатта Наврӯзҷон дӯсти азизи мо дар радио ҳам кор мекунанд, дар телевизионҳо кор мекунанд. Айни ҳол канали Ютуби худша кушода дорад. Наврӯзи Файзалӣ ба забони англисӣ менависед, тоҷикӣ ҳам бинависед, иншоалло ки меброяд. Албатта дар хизмати шумоай тамоми ҳунармандо қати сару кор дорад, рафтомад дорад. Ина ки даставвал ман Наврӯзҷоно худам мехостум ки реклама кунаму шумо бидороед тамошо кунед, баҳри шумо навигариҳои нав дар нав тамошо кунеду ҳаловат бубаред. Фақат ханда дар лабонатон сахранид бошаву ғаму андӯҳ аз дилтон удалид боша. Наврӯзҷон бо чӣ гуфтанӣ? Иншоалло соли нав дамо беҳтарин барномаҳоро дар канали Наврӯзи Файзалӣ мегузорем. Шумо метавонед тамошо кунед. Аввалин барнома бо акаи Дӯстмурод мешавад ва ман бовар дорам ки гуфтаҳои маро не ҳамин гуфтаҳои акаи Дӯстмуродро дастгирӣ мекунед, тавсияша мекунед дар канал. Иншоалло ба кулли подписчикҳо саломи хидмат мерасонам. Маҳрамат даромада дар Наврӯзҷон обуна шавед. Дастгирии шумо пешравии мо ай. Сарбаланду хонобод бошед. Албатта замона пешравии асри 21 ай. Ҳама замона ака мега замоне ки телевизион биромад, театр ай мода рафт. Ҳозир ака интернет биромада, хитон бидонед ки чӣ ай мода рафтест. Сарбаланд бошед. Миннатдорем барои дастгиритон. Сарбаланд бошед. Фақат Наврӯзҷоно мо дастгирӣ мекунем. Албатта додармон гуфти хун бениҳоят ҳушёрай. барномаҳои замонавӣ мекунад. Фақат тамошо мекунем, ҳаловат мебарем. Зинда бошед. Саломат бошед.